Озі гӯшт подосигим нема. Кадом пул ки намехӯрам гӯшта. ин шикояти сокини як шаҳри Хуҷанд аз гароншавии нархи гӯшт аст. Давоми чанд рӯзи охир 1 килограмм гӯшт аз 65 то ба 70 сомонӣ баробар шуд. ин ҳолат боиси норӯзигии харидорон гардид, зеро на ҳама бо ин арзиш имконияти харидории гӯштро доранд. 70 сомонга як бура километр дод. Нархи наво ҳама чиз қимат шудагӣ, вайғи нигоҳ кардагинанда гӯштам ҳамин де. Ҳозир шахсан арзиш дора, дигар ҷо 70 ҳам арзиш аст. Хуршед Рустамов фурӯшандаи гӯшт дар бозори марказии Панҷшанбе мебошад. Ана ин гӯште ки алҳол Хуршед бармекашад ба 45 сомонӣ мувофиқ аст. Вай гуфт ки нархи 1 кило гӯшти устухондор 45 сомонист. Гӯшти лахм қимматтар буда 1 килограмми онро дар бозор 65 сомонӣ мефурӯшанд. Фурӯшандагон аз интихоби харидор шикоят доранд. Харидорон бошад аз гароншавии нархи гӯшт нигарон ҳастанд. بریم 20 گرم روغن فروخت نه تی نمیگید من میگم که من اینه نمیتونم 5 سوم قیمت میگیرم گفتم تی میگید روزی میشید روزی که خودتون وایشید هم به خدا و شکر یگون چیزی همون مهم قیمت نه خودی آدما خودشون نکدوسه وقتش بود کلمی لخم نبود حاضر اکم 100 سوم گیدم تی دادم گیر میگم هم به شکایت نکنه نو همه اون برابر تیم چخی عادی مثال کار کنی مثال یک وقت سرونشم گیرن یک وقت من این گوشتشم گیرن یک وقت روغنشم گیرن زندگی همه خند Абдуғани Почев, сардори соҳибкорони бозори марказии Панҷшанбе гуфт дар нуқтаи фурӯши маҳсулоти гӯшти нархи гӯшти лахм 65 сомонӣ арзиш дорад, зеро иҷораи дӯкони онҳоро роҳбарияти бозор аз нархи муқаррарӣ кам кардааст. То кадом андоза нархи муқаррар карда давомиро риоя мешавад ба мо пӯшидааст. Мавсуф сабаби қимат шудани маҳсулоти ниёзи аввалро аз гарон шудани нархи чорво медонад. Сабаби боло рафтани гӯштагӯӣ дар ҳақиқат дар бозор молҳо қимат шудагӣ гирди атроф шаҳрҳои гирди атроф ноҳияҳои гирди атроф ҳам нархаш боло шудагӣ бозор ба ки мол ки қимат шуд гӯштам ҳамба нигоҳ кардагӣ нархаш қимат шудааст. Дута мағозая мо ҳозир гапзанон кардем ки 45 сомонӣ нархи гӯшта мода фурӯшад ифта чикели ки ҳозир дида буромдид нархи иҷорашам мо ҳамба нигоҳ кард камтар нисбат ҳамон дигар дӯконҳо нигоҳ карда иҷорашам камтар дида буромадем ки нархаша арзонтар кардем. Сабабаш ҳаме ки халқи вай омада истода роҷиба харидора кунанда гӯшта нархаша давоми ҳафтаи равон гӯшт ягона маҳсулоте нест ки нархаш боло рафта бошад. Дар бозор ва марказҳои савдо арзиши шакар ба 9 сомонӣ расидааст. Сабаби онро бо қурби асъор вобаста донистанд. Дар нуқтаҳои фурӯши молу маҳсулоти хӯроковории бозори Панҷшанбе шакар ниҳоят кам буд. Танҳо дар 2 ё 3 дӯкон ин навъи маҳсулот мушоҳида шуд. Ман 10 сомон гифтам. Дигар соати беша гуфтагӣ ва килош қабултартара 10 сомон метия. Килоша 9 сомони хусусият. Нарх қимат шудаги. Баъзеша мефаҳмам, баъзеша намефаҳмам. 310 буд, ябор 320 350 шуд, 400 буд ябор. Кам вақто бор кам ондоз бораям шуда. Чун қиматша мебурад. аз ҷумла санаи 29 сентябр дар бозор тухм низ гарон шудааст. Арзиши он 2-3 рӯз қабл то 80 дирҳамро ташкил мекард. Имрӯз бошад аз 85 дирҳам то 1 сомонӣ шудааст. нархи се навъи маҳсулоти хӯрока дар як вақт тағйир ёфт. Аз рӯи гуфти намояндагони бозори Панҷшанбе дар мавриди воридоти зиёди молу маҳсулот ба таври автоматӣ нарх арзон мешавад. То кадом андоза ин сухан тасдиқ мешавад ва ё не вақт маълум месозад. гузориши Гулҳаё Камолзода, Наим Аюбов, Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоотии Хабар.